салом алейкум ҳамҷорини азиз, имрӯз 2 июли соли 2024 мебошад. Ба шумо як эълон дорам. ин олӯи венгерка мебошад. як эълон дар бораи фурӯши анҳамин боғ. анҳамин дарахтҳо фурӯхта мешавад. боғ дар болои 2 гектар замин аст. худи боғ фурӯхта мешавад ва 2 намуд олӯ, 1 намуд сев дорад. 800 та олӯ венгерка ва чорнаслив дорад. бисёр пухта аст, бо мазза. Ман хӯрдам, вай венгеркаш сеҳ шудааст, инаш чорнаслив бошад. себҳояш он тараф ҳастанд ва боғ бениҳоят дар ҳолати нашоҳамои хуб аст. алалхусус манами вайҳояш, олӯҳояш, олӯи венгерка ва олӯи стенли аст, чорнаслив. себҳояш семеринка мебошад, себҳояш каме бошад бастагӣ аст, лекин вай нигоҳбинро талаб мекунад. олӯашро сахт нигоҳбин кардем, севро он қадар не. хулоси гап ки ин фурӯхта мешавад. 800 та олӯ, 1500 дона себ. чанд пул фурӯхта мешавад напурсед, барои ки ман телефони соҳибашро мемонам. одами хоҳишманд мепурсад. ин як ниҳол нест ки ман нақли гап занам. ин як боғи калон аст. нархи инро худи харидор ва фурӯшанда гап мезанад. ана ҳамҷорони азиз, ин аст боғи фурӯшӣ воқеъ дар деҳаи зайнабободӣ, ноҳияи рӯдакӣ. ин аз повороти ленинград гуфтани ҷо боз як 2 километр дигар роҳ меравед. як наҳри калон об мана аз яш мегузарад ва боз чоҳ зада об баровардагӣ. ва инчунин 2 та будка дорад. будка барои истиқомат дорад. мана инҷо 1 та будкаш, мана ин 1 та будкаш, ин 1 та будкаш, дуюм будкаш ҳамҷо шифраш метобад. ман намеравам, чунки замин алафдор аст. ана себҳо сутум задагӣ ҳастанд, себҳо сим кашидагӣ ҳастанд. ана ҳамин хел як боғи ҷонона фурӯхта мешавад. ман телефонашро мемонам, додарам, зоир ном дорад. марҳамат, муроҷиат кунед. бобои деҳқон монда набоше. ҳамҷорони азиз, муроҷиат кунед ба зоир.